21 апрели соли равон сарвазири кишвар Қоҳӣ Расулзода ва раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода бо мақсади боздид аз рафти корҳои сохтмонии шоҳрои Душанбе Бохтар ва хоҷагиҳои деҳқонӣ ба ноҳияи Хуросон сафари корӣ намуданд. Гурӯҳи корӣ таҳти роҳбарии сарвазири кишвар аз рафти корҳои сохтмонии шоҳрои байналмилалӣ ки шаҳри Душанберо бо маркази вилояти Хатлон мепайвандад боздид намуданд. корҳои сохтмонӣ дар иншооти ҷашнӣ бо маром идома дошта барои бо сифати баланди меъморӣ ва дар вақти муайян ба истифода додани он мутахассисони касбӣ ҷалб гардиданд. сарвазири кишвар ба масъулон бобати сари вақт ва бо сифати баланд ба истифода додани он дастурҳои мушаххас доданд то тамоми техникаю қувваҳои лозимаро барои вусъат бахшидани кор дар иншоот сафарбар намоянд. сохтмони шоҳро дар ду марҳила ба истифода дода мешавад. дар назар аст ки марҳилаи аввали он то рӯзи истиқлолияти давлатӣ ба истифода дода мешавад. ҳоло рафти сохтмон дар пулҳое ки дар шоҳроҳ қарор доранд хуб ҷараён дошта сифати сохтмон зери назорати мутахассисони соҳа мебошад. дар рафти сафари кори сарвазири кишвар ва раиси вилояти Хатлон аз фаъолияти хоҷагии деҳқонӣ Алишер ки дар ҷамоати деҳотии ҳилолии ноҳия ҷойгир аст дида намуданд. хоҷагии деҳқонӣ дар мувозинати хеш дорои 5 гектар замин буда саҳмдорон дар 1 гектари он картошка, 60 сотиқ пиёз ва боқимонда кишти пахтаро ба роҳ мондаанд. нашунамои зироатҳои кишоварзӣ дар хоҷагӣ хуб ба назар мерасад. сарвазири кишвар ба саҳмдорон ва роҳбарияти ҷамоату деҳоти ноҳия бобати самараноку оқилона истифода намудани ҳар як порча замин ва аз он гирифтани 2-3 ҳосил дастуру тавсияҳои судманд доданд. моро зарур аст ки дастури роҳбарияти кишварро дар самти афзун намудани майдони киш ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекорхобида ҳамзамон самаранок истифода намудани заминҳои наздиҳавлигӣ талош намоем, зеро бо ин роҳ метавон сатҳи некуаҳволии худ ва сокинони кишварро боло барем. айни ҳол хоҷагиҳои деҳқонӣ ва саҳмдорони хоҷагӣ ҷамъоварии ҳосилро оғоз карда истоданд ва дар ҷое ки ҷамъоварӣ карда истоданд дар он ҷо киштӣ такрорӣ гузаронда истоданд. аз қабили сабзавотҳои барвақти ғалладона, лубёгиҳо ва ғайра кишт гузаронда истоданд. айни ҳол дар ноҳияи Хуросон ҷамъоварии сабзавоти барвақтӣ ки пиёз, карам, дигар сабзавотҳо, резичка, гулкарам ва ғайраҳо ҷамъоварӣ карда бозори истеъмолии ҷумҳуриро таъмин карда истодаанд. кишоварзони ноҳияи Хуросон дар самти истифодаи оқилонаи замин таҷрибаи бой дошта ҳамасола кишти барвақтии пиёз, картошка, карам ва дигар сабзавотро ба роҳ мемонанд. айни ҳол дар хоҷагиҳои деҳқонӣ нашъунамои сабзавот хуб ба назар мерасад. зимни вохӯрии хеш сарвазири кишвар бо деҳқонон ва сокинони ҷамоати деҳоти Садриддин Айнӣ қайд доштанд ки кишти зироатро афзун намуда захираи дусолаи хешро ҷамъоварӣ кунанд. ин тадбир дар ҳолест ки роҳбарияти кишвар дар вохӯрии хеш бо намояндагони касбу кори гуногун ба ин мавзӯъ таваҷҷӯҳ намуданд. гурӯҳи корӣ ҳамзамон аз хоҷагии деҳқонӣ фахри истиқлол ки дар ҷамоати деҳоти Садриддин Айнӣ ҷойгир аст боздид ба амал оварданд. роҳбарии ин хоҷагиро деҳқони асил Ҳасан Нуров ба зимма дорад. ӯ мегӯяд заминро бояд мисли фарзанд нигоҳубин кард. ғизои хуб, корҳои агротехникӣ, нарм намудани қаторҳо дар вақти муайян шуда метавон бо ин роҳ ҳосили фаровон ба даст овард. читавре ки имрӯз сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф доштанд дар ҳудуди ноҳияи Хуросон ва тамоми хоҷагидорони деҳқонони ноҳия дастурро супориш доданд ки як порча замини холӣ намонда заминҳо бояд пурра кишт шавад. аз қабили лӯбёгиҳо, дигар зироатҳо, полезиҳо ва ғайра ки бояд мо самаранок заминро истифода барем. ҳамавақт бояд мо захираи худро дошта бошем. бори дигар ҳам огоҳ кардан ба тамоми хоҷагидорон. хоҷагии деҳқонӣ дорои 14 гектар замин буда саҳмдорон дар майдони 10 гектар кишти пунбадонаро ба роҳ мондаанд. нашъунамои пиёзи барвақтӣ, помидор, қаламфури булғорӣ хуб ба назар мерасад. ҳоло саҳмдорон бо ҷалби сокинони маҳал ба нарм кардани қаторҳои пахта машғуланд. сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон ба хоҷагии мо қадам ранҷа намуданд ва мо насиҳат карданд ва тавсияҳо доданд ки мо кишту корро чӣ хел ба анҷом расонем. дар хоҷагии мо 14 гектар замин обӣ аст. аз ин 10 гектар пахта, 1 гектар пиёз, 1 гектар юнушқа, 0.50 сотиқ пиёз, помидор, 0.50 сотиқи дигар тарбузу харбуза ва ғайраҳо киш карда шудааст.
خیلی که میگویند در عرفیت میگویند اگر زمین با زمین کار کنی زمین را شکمی زمین را که سیر کردی زمین شکمی مردم را زیاد میکند حاصل نوکی زیاد میشود در اینجا سهامدارای خواجگی ما کار کرده استادند و از کار و مهنت خودشان رضا هستند حاصل خوب میگیریم و آنها سر وقت معاش خود را میگیرند сарвазири кишвар қоҳӣ расулзода ва раиси вилояти хатлон қурбон ҳакимзода ба масъулон бобати самаранок истифода бурдани замин тавсияю дастурҳои мушаххас доданд. қайд шуд ки деҳқонон ва аҳли ҷамоат барои ба кишт ворид намудани заминҳои назди ҳавлигию бекорхобида камари ҳиммат банданд. кишоварзонро зарур аст ки корҳои оммафаҳмониро миёни мардум барои рӯ овардан ба замин ва истифодаи оқилонаи он пурзур намоянд. сарвазири кишвар ба хоҷагидорон ва деҳқонони асил барои заҳмату талошҳояшон дар самти аз як порча замин гирифтани дусе ҳосил изҳори сипос намуданд. манучер ҳасанов, абдуқаҳҳор одинаев, муминшо азизов, ахбор.